خونه با درجه عالی دوستان عزیز. دوستان عزیز برای شما یک خانه شیکارنی را نشون میدیم. ویدیو را با دقت تا آخرش تماشا کنید. منزل ما ناحیه جالدین بلخی، یعنی که کالخوزآباد 60 سالگی میشه دوستان عزیز. سیم کوچه راست بالا اومده میگیرین. خانه با درجه عالی ремонт کردگی رایون کالخوزآباد ایبان هم خیلی تماشا کرده یونباش میکنین. خلاص نوار ما سر کردیم خانه میدوریم. ای دروازش خانه چخیله معلوم است دوستان عزیز. بسم الله الرحمن الرحیم. خانه را میدوریم تماشا کنید. خانه با درجه عالی دوستان عزیز. برای شما اکنون با پراتر معلومات میدهیم. خلاص وقتی که ای کلیدار هم خیلی ای دروازه در آمدید شما را تونوکافون کلیدار انتظار است. این پرا چویلوبو. این خانه دوستان عزیز 10 сотиқаи заминаш ду ошёна хона у пара якат хоно рафтаги временка ошхона ҳамин хел рафтаги хоно ҳама хонош топлипол замонави дӯстон азиз. ҳозир якта хонаш медурем размероша гап зада ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. ҳавли стяжка як бор гирди ҳавлиро як бор нишон медиҳем. тамошо кинед дӯстон азиз. 10 сотиқ ҳама чиз чораш қади душувой сауна пауна ҳамаш аст. бо пара лесенса ҳам аст. дем мошинро мебуред. хулас ай ҳамин хона сар мекунем медурем дӯстон азиз. сароси манашида видеоро бо диққат то охиша тамошо кинед. хонаи свежи. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ина дӯстон азиз хонаро тамошо кинед. евро ремонт ба дараҷаи олӣ. ин спалня мебошад. размери ин хонамон дарозиш 8 мешавад, бараш 3 мешавад дӯстон азиз. дар инҷо чизе боша қолинай пардай диванай люстра чизе шифонера чизе боша ҳамаш меистад дӯстон азиз. ба дараҷаи олӣ кондитсионер ҳама шароитош қати бемор омада худо хоҳад зиндагӣ карда мегиред. видеоро то охириша тамошо кинед. полмон дӯстон азиз стяжка кардагӣ тупли пола мондагӣ баъд аз болош ламинат мондагӣ дӯстон. акнун бошад ҳозир дуюм хона мезгардем. азиз ай хона буромадем. ина пара тамошо кинед. ҳамаш ана мақсад ки трезож пластики пара ина тунукафон мақсад евро ремонт. акнун ҳозир дар ин пара медорем ва дар инҷа як хонамон аст. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. дарошро тамошо кинед. дарош тақрибан як 3000 сомон зиёд ай ба хиёлам. ҳама дарош як хел аст. ана акнун дӯстон азиз инҷа медороем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ипара ина як тапчан аст. тапчанмон размериш дарозиш 5 метра, бараш 280. қолина, телевизора, чизе боша ҳамаш месад дӯстон азиз. ва дар ин ҷо якта дига бо детски спалня мебошад дӯстон азиз. тамошо кинед. ипара ина ҳама чиз шураш қати ипара бо ина шифонерош будааст. хулас диван, топли пола инҷа ҳамаш қолинош 100%. хулас размери ин хонамон 3 ба 3 мебошад дӯстон азиз. детски спалня. ана акнун дига хонааш мезгарем. ипара мезгарем дӯстон азиз. ипара ина хона инҷа бо як меҳмонхонаи дига тамошо кинед хонаро дӯстон азиз. ипара треза дорад. хулас ҳамаш ба дараҷаи олӣ шифонериш ҳам аст. размери ин хонамон дарозиш 4 мешавад, ипараш 3 мебошад. инҷа ҳамаш тупли пол мондагӣ дӯстон азиз. бемалол худо хоҳад зиндагӣ кардан мегиред. хоб ай хонамон буромадем ва дар он ҷо якта санузел аст. душувои хоҷатхона дӯстон азиз. внутренняя. хоб бисёр кас савол метаванд ин хона кадом ғишт қати бардоштагия. ғишти лоя дӯстон азиз якум ошина дим ошинаш газабло қати бардоштагия. хоб размери душмон дарозиш 3 метра, бараш 1.5. термекс ойна хулас ҳама шароитош 100% аст. акнун бошад ҳозир мо дуюм ошина бурем. дар ҳамин хона чизе дидисен ҳама чизошон месад дӯстон азиз. нигоҳ кинед. пара бо ина натиҷаи потолок ҷамбо натиҷаи потолок ҳозир берун мебуроем. кухни ҳама чизоша барои шумо ҳозир нишон медиҳем. хоб дӯстон азиз мо инҷа буромадем. акнун ипара кухни будааст. кухнира барои шумо нишон медиҳем. ина дароша як бор тамошо кинед. дарои мустаҳкам. поёнда як замок, мобайна якта замок ва дар ин ҷо якта дига замок аст. ина бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ипара ина кухни дӯстон азиз. кухниам ҳама чиз чораш қати меистад. дӯстон азиз поёнгӣ якум ошина хонаоша нишон додем. акнун бошад ҳозир дуюм ошина мебурем. ҳавлиро барои шумо як бор дига нишон медиҳем. пара ина кати кандакори чӯбӣ оҳанӣ якта дига инҷа беседка. аз ҳамада беҳтаринаш дӯстон азиз дар ин ҷо якта 5.5 тоннага ҳавз дорад ва тай беседка 40 тоннага дӯстон азиз ҳавз аст. уна дарчаш парадамодаги ҷа ҳам бо беседка ҳам бо тавш ҳавз аст дӯстон азиз. ипара ина агоруча дорад. тамошо кинед. инҷа бо
сауна дорад, мақсад душ, ҳама чизшораш ипара бо времянка хонам ки якқад рафтага поёнаш ошхона парилкам дорад дӯстон азиз медураем нишон метем. Дуюм ошинаш мебураем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ма тамошо кунед. ин ай пара бо времянка болошта як солнечный панел намечаспони худохат 24 соат дига свет ёнбош ҳавз 40 тоннага бо пара як 5 тоннага ба дараҷаи олӣ. Як дачаи хушро астон азиз. Ина дуюм машина уже дарош пластикови. Ина дӯстон азиз дуюм машина буромадем. Тамошо кунед. Чӣ хел хушро буромадаги. Размери ин хонамон 5 ба 3 бошад дӯстон азиз. Болош ҳамаш мақсад ки утеплит кардаги. Ипара ина уже болои бом меброя. Ана акнун дар инҷом якта хонамон аст. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Инҷа уже як площадкаи калон меҳмонхона бигӯя мешавад. Размери ин хонамон 6 ба 6. Тамошо кунед. Як меҳмонхонаи кушоди калон буд дӯстон азиз. Ва инҷа дута треза уже берина нигоҳ мекунад. Ина ҳавоша мебардорем. Ина уже инҷа як балкон аст. Ҳозир балкон меброем ва иша барои шумо нишон медиҳем. Инҷа уже балкон меброем. Ҳозир хонара барои шумо ята нишон медиҳем. Дар инҷо боз як хонаи дига аст. Хоб, ина тамошо кунед. Ба ҳама чиз ҷораш қатиб меистад. Размери хонамон 3 ба 5 мебошад. Қолинош тамошо кунед. Қолинои Туркия аст дӯстон азиз. Болош газа боло қатиб бардоштаги дута треза мондаги трезош пластикови. Акнун бошад ҳозир балкон меброем дӯстон азиз. Ипара уже ина балкон аст. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ина балкон. Салқинакай, як симичка, ягон мороженое гирифта тамошо кардам ки манзараро мешинед дӯстон азиз. Ҳавлиро бинед. Ёнбош карда 10 сотиқ шашу дар хона. Ана парица, душ, пуш, қоида дӯстон азиз худохат бемало зиндаги кардан мегиред. Акнун ҳозир барои шумо як таъмон парилкаша нишон медем. Баъд нархаша гап мезанем дӯстон азиз. То охириша тамошо кунед худохат хонаи свежи иншоалло маъқул мешавад дӯстон азиз. Кондитсионерам парада мондаги, қафои хонадам уже дата ина треза мондаги. Чило фаромӯш кардем дар инҷом амун дуюм ошонадам якта барои хоҷатхонам тайёр кардеса, лекин сохтмонш буд шудаги нест. Як тоннага бочка мондаги худохат якта инҷа унитаз мемонед. Худохат бемало дига зиндаги кардан бигиред. Акнун бошад ҳозир мо тарафи хоб сауна медем. Акнун дӯстон азиз ипара амхел якқат хонаи времянка рафтага. Дар инҷо якмуш сауна аст дӯстон азиз. Ҳозир медорем тамошо кунем. Саунара печкаш дар берун аст. Акнун дарун медораем. Хоб инҷа ҷои шиштанакаш ипара ина стиральни машина аст, термиксо аст. Хоб инҷа ина медораем. Ипара хоб душ бемало боз карда мегиред. Инҷа бошад ина дӯстон азиз сауна. 100% бемало худохат обозӣ карда мегиред. Мондаги печкаш дарозаш 1 км. Камарай, киндай чизе боша худохат бемало алоқ карда мегиред дӯстон азиз. Ба дараҷаи олӣ. Ҳама шароитош 100% аст. Акнун ҳозир қафо мезганем тарафи ошхона дӯстон азиз. Ипара хонаош ҳамаша дидем. Хоб ана дӯстон азиз якқат мерем. Инҷа дута времянка хона дорад. Якташ 5 ба 3, дуюмш бошад 4 ба 3. Дарунош шкатулкадаги, лекин ремонтш буд шудаги нест. Ва дар инҷо бо якта дига 5 ба 3 хона аст ва алоқ хона мешавад. Ипара ина хай ҳозир лампочкош гирон кардаги нестем. Тандир пандир ҳама чиз шораш хаст. Ипара боша ина як хоҷатхона аст. Упара ина бо дӯстон азиз ҳезум пезум амкали майда чида. Хуллас ҳавли обши 10 сотиқ дӯстон азиз ипара худохат ина забор карда маҳкам кардеса ипарашам. Ина дӯстон азиз ҳавлиро боз як бор дига барои шумо нишон медиҳем. Тамошо кунед якқат. Ана акнун боз як чиза барои шумо мегӯем. Ина барои шумо як чиза фаромӯш кардем. И канализатсия барои душҳои хоҷатхона. Ва дар онҷа и хулас 6 тоннага барои хоҷатхона душҳо канализатсия кардаги ва дар пеши хона як тадага колодец карда мондаги ва 3 тоннага фақат барои кухни адена карда мондаги. Акнун ҳамада беҳтарин ҷои қизиқаш дӯстон азиз нархаш мебошад. Нархи ин хонадон дӯстон азиз 1.5 миллион сомонӣ. Иншоалло бо савдо мешавад. Хонаро ҳамаша дидед чӣ хел беҳтарин сохтагӣ аст. ҳама шароитош қатъи иншоалло бо муомила мешавад. Манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод мешавад. Деҳаи 60-солагӣ сеюм кӯча доромадед, якқат боло омада мегиред. Ахирони хона ҳамия дӯстон азиз. Марҳамат, касоне ки харидор бошад
бемало омада харидорӣ кардан гиред. дар ҳамин хона доим хурсандӣ тӯй шавад. иншоалло мо омада хизмат кунем. дӯстони азиз, рақамҳо дар зери навор ҳаст. бемало занг зада муроҷиат кунед. касоне ки харидор бошад, наздаш омада, хона даромада, ҳама шароитоша дида баъд харидорӣ кунед мешавад. масъалаи ҳуҷҷат бошад, 100% ягон камбудӣ надорад.